салом дӯстон. Панкреатит ин илтиҳоби ғадуди зери меъда мебошад. Илтиҳоби ғадуди зери меъда сабабҳои гуногун дорад. Он метавонад аз таъсири дорӯҳои гуногун, сирояти вирусӣ, истеъмоли хӯрокҳои серравған, хамирӣ, истеъмоли машруботҳои спиртӣ ба вуҷуд биёяд. Дар тиб се намуди панкреатитро ҷудо мекунанд. Ҳар яке аз шаклҳои он сабабҳои пайдоиши худро дорад ва усулҳои табобаташ низ фарқ мекунад. Панкреатити шадид яъне остри панкреатит яке аз мушкилие мебошад, ки метавонад пас аз заҳролудшавии организм аз ҳад зиёд истифодаи нӯшокиҳои спиртӣ ба вуҷуд биёяд. Хусусияти асосии беморӣ рушди босуръати дард мебошад. Дар ин маврид ҳолати бемор зуд бад шуда, дар ғадуди зери меъда тағйиротҳое ба вуҷуд меояд, ки табобати дуруст агар накунем, ҳоли одамро бад мекунад ва ба саломатӣ зарари ҷиддӣ мерасонад. Панкреатити музмин яъне хронический панкреатит дар ҳолати муддати дароз истифода намудани хӯрокҳои серравған, хӯрокҳои сифаташ паст, хамирӣ ё ин ки баъди табобат нагирифтани панкреатити шадид ба вуҷуд меояд. Панкреатити реактивӣ метавонад баъди истеъмоли аз ҳад зиёди нӯшокиҳои спиртӣ, тамокукашӣ, хӯрокҳои аз ҳад зиёд тунд, равғанин, бирёнӣ, норасогии протеин, дигар намуди бемориҳои меъда ё рӯда, санги талхадон, дар баъзе ҳолатҳо дар ҳомиладорӣ, вақте ки тифли дар батни модар буда ба ғадуди зери меъда фишор меорад, ба вуҷуд биёяд. Аломатҳои панкреатит чӣ гуна аст? Аломатҳои панкреатити шадид дарди шикам, дарди сахт, дилбеҳузурӣ, қайкунӣ, баландшавии ҳарорат, тез шудани тапиши дил яъне тахикардия, дарунравӣ мебошад. Аломатҳои панкреатити музмин яъне хронический панкреатит бошад дарунравӣ, дарди тунд дар минтақаи ғадуди зери меъда, нафрат ба хӯрокҳои равғанин, набудани иштиҳо. Дар ҳолате ки панкреатити шадид табобат карда нашавад, он метавонад оҳиста-оҳиста ба панкреатити музмин гузарад. Дар он ҳол агар панкреатити музминро низ табобат накунанд ва ё ин ки беаҳамиятӣ кунанд, парҳезӣ накунанд, он метавонад ба панкреанекроз, диабети қанд, ба дигар узвҳо зарар кунад, ба сирояти ғадуди зери меъда оварда расонад ва инчунин метавонад дар организм кистаҳоро низ пайдо кунад. Ташхис ва табобати панкреатитҳо чӣ гуна мебошад? Бо назардошти сабабҳои беморӣ, вазнинии он, ҳолати бемор, духтур метавонад намудҳои зерин ташхисро таъин кунад. Санҷиши клиникии хун, санҷиши биохимиявии хун, ташхиси ултрасадо. Баъди гузаштани ташхисҳо, духтурҳо вобаста ба саломатии шумо, вобаста ба ҳолати шумо метавонад табобатро пешниҳод кунад. Ба табобат асосан ба табобати панкреатит ҷо дохил мешавад. Асоси табобатро ин гуруснагии шифобахш ташкил медиҳад. Парҳезӣ аз ғизоҳои равғанин, хамирӣ, шӯрӣ, тезӣ. Дар охир ба шумо дороҳо пешниҳод карда мешавад, ки кори ғадуди зери меъдаи шуморо беҳтар кунад ва ё ин ки ёрдам кунад ба кори ғадуди зери меъда. Умедворем, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. Саломат бошед.